Yangara bin yangara yanga bozingara yangara bin yangara yanga bozingara Duymada kışyak bala kuş patame bala O yanga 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 kelenay Yazna bıdan gabna zaki karışıda bezenay Assalomu alaykum barodaро, апо, хӯаро, мухлисо, подписчикои канали Маҷид Кулоби. Бародарҷоно, хуш омадед ба канали Маҷид Кулоби. Бародарҷоно, як гурӯҳ занҳои муҳоҷир устода занг заданд ки дар бораи язна суруд хонди, имконият нест ки ягон суруд дар бораи янга тайёр кунӣ. Имрӯз устод аз эҷодиёти худаш як суруд тайёр кард барои янга. Барои янгаҳо бародарҷоно суруди шухай аз шумо хоҳиш мекунем то охира тамошо кунед. Як хоҳиш дига бародарҷоно ки агар имконият боша кадоме ки тамошо бикунед як лайк бужиқ то ки ҳамин видеоморо дигарҳо ҳам бибинанд. бародаро дастгири шумо пешраи мо дар ҷо бошем. бародаро зинда бошед. устод агар ягон суханои дигар гуфтанӣ дошта бошӣ марҳамат. Ассалому алайкум мухлисони канали Маҷиди Кулоби, хоҳару апаҳои муҳоҷир. Мо хоҳиши шуморо иҷро кардем. Марҳамат гӯш кунед, дастгирӣ кунед. марҳамат бародаро.
بازینگر